Муҳтарам дӯстдорони футбол, Ювентус боз мехоҳад Погбаро баргардонад. Реал бошад ба Ван де Бек нишона гирифт. Бавария ба Сане боз ҳавасмандӣ пайдо кард. Ин ва дигар хабарҳо дар барномаи имрӯза. Мо хабарҳои муҳими ин ҳафтаро ҷамъ кардем ва мехоҳем баъри шумо пешкаш намоем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти доимии видеои мо компанияи 1x мебошад. Дӯстон, имрӯз бозиҳо бисёранд. Агар футболро хуб фаҳмед, то ба ссилкаи комментария буда даромада ставка монед. Агар боз дар ҷои промокод TOUCHFOOT нависед, ба шумо 6500 рубл бонус медиҳанд. имконияти хуби пулкорукуниро аз даст надиҳед. Погба хело боз мешавад ки дар Манчестер Юнайтед бозӣ намекунад ва баргаштан ба Турин яке аз вариантҳои хуб мебошад барои давом додани карьера. Дар Италия менависанд: тобистон дастаи туринӣ ҳамаи корро мекунад ки бозингари фаронсавиро ба даста баргардонад. Дар трансфер метавонад Адрен Рабио ё ин ки Пауло Дибаларо ҷамъ созанд. Боз як нақши ниҳоии Ювентус ногаҳон Мануэл Нойер шуд. Ба хабари овозҳо дарвозабон бо роҳбарияти дастаи мюнхенӣ ҷанҷолӣ мебошад барои бастани шартнома бо дигар дарвозабон Александр Нобел. Турниҳо мехоҳанд аз ин чиз истифода баранд. Атлетико мехоҳад бо Ляказет шартнома бандад. Мадридиҳо барои бастани шартнома бо Кавани мушкилӣ доранд. Барои ҳамин дигар вариантҳоро низ нигоҳ доранд. Яке аз ин вариантҳо Александр Ляказет мебошад. Дар созишнома Атлетико мехоҳад Тома Лемаро ҷамъ созад ки онҳо намедонанд аз бозингари фаронсавӣ чӣ хел ҷудо шаванд. Дар Англия дар ин маврид менависанд ки ПСЖ ба Манчестер Юнайтед пешниҳод кард ки тобистон бо Кавани шартнома бандад ҳамчун агенти озод ва намехоҳад ӯро дар трансфери зимистона аз даст диҳад. Хай кӣ медонад, мумкин ки ин ҳамаш бозиҳои агентон мебошанд. Дар айни ҳол нақши асосии Юнайтед нимҳимоятгар мебошад: Бубакари Самари аз Лил ва Бруно Фернандеш аз Спортинг. Ван де Бек ба Реал мегузарад. Дар ин бора яке аз рӯзноманигорони бонуфузи голландӣ Валентин Идрисен хабар медиҳад. Ба хабари ӯ тобистон нимҳимоятгари 22-солаи Аякс ба Реал мегузарад бо нархи 55 миллион евро. Мо бошад мунтазири тасдиқ мешавем. ҳимоятгари Манчестер Юнайтед Эшли Янг расман бозингари Интер шуд. Дар ин бора сайти асосии дастаи Миланӣ менависад: шартнома бо бозингари 34-солаи англисӣ то 30 июни соли 2020 мебошад бо хоҳиши дароз кардани як сезони дигар. Нархи трансфери Янг ҳамагӣ 1,5 миллион евроро дар бар гирифт, аз сабаби ки созишномаи ӯ бо деҳаҳои сурх тобистон ба анҷом мерасид. хотиррасон мекунем ки ветеран аз соли 2011 дар Юнайтед ҳунарнамоӣ мекард. Дар ин сезон дар Премер-лигаи Англия Янг 12 бозӣ гузаронидааст. Интер дар ин маврид метавонад боз ҳимоятгари нигерии дастаи Челсиро ки айни ҳол дар Фенербахче ҳамчун иҷора бозӣ дорад даъват кунад. хабар медиҳад журналист Ҷан-Лука Ди Мартио. Антонио Конте тренери Интер боз мехоҳад бо ҳимоятгари нигерӣ кору фаъолият кунад ки онҳо соли 2018 дар состави Челси қаҳрамони Англия шуда буданд. Интер хоҳиши харидани бозингарро надорад ки Челси нархи ӯро 10 миллион евро мондааст, танҳо хоҳиши ба иҷора гирифтанро. Ползашиники Манчестер Сити Лерой Сане метавонад ба Бавария гузарад дар ин трансфери зимистона. Дар ин бора Спорт Бил менависад. ба хотир мерасонем ки футболбози немисӣ дар вақти бозии Суперкубоки Англия бо Ливерпул 4 август травма гирифта буд ва то ҳол бозӣ накардааст. Танҳо дар моҳи декабр ба тамринҳо ва кор кардан бо тӯбро шурӯъ намудааст. Дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз хабарҳои нав ва шавқвари футбол хафо намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.